наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимаи ниёгони мо мебошад, ки ҳамчун рамзи эҳёи табиат, дӯстию бародарӣ ва густариши фарҳанги миллӣ, таҳкими сулҳу субот дар миёни халқҳои олам ба ҳисоб меравад. Сокинони деҳаи Тоҷикободи ноҳияи Ҷаббор Расулов ҷашни Наврӯзи Фархундапайро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифтанд. Устодону хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии деҳа дар чорабинии наврӯзии худ анъанаҳои ниёгонро аз қабили аллахонӣ, бозиҳои миллӣ, омода намудани хӯрокҳои миллӣ, ороиши дастархони наврӯзӣ ва дигар суннату анъанаҳо бо шавқу ҳаваси зиёд ва рӯҳияи идона намоиш доданд. Ҷашни Наврӯз муборак бошад, рӯзи фирӯз муборак бошад. дар варзишгоҳи деҳа мусобиқаи гӯштини наврӯзӣ баргузор гардид. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ҷаббор Расулов зимни суханронии худ ҳозиринро ба ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ табрик намуда, зикр намуданд, ки мардуми шарафманди кишвар аз он ифтихор мекунанд, ки маҳз дар заминаи хираду тадбирҳои дурандешона ва ватанпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни Наврӯз ва оинҳои неки он дубора эҳё гардида ба ҷашни байналмилалӣ табдил ёфт. Наврӯз ҳамчун яке аз ҷашнҳои бостонии тоҷикон дар замони муосир аҳамияти хос пайдо намудааст. ин иди миллӣ на танҳо як ёдгории таърихӣ ба шумор меравад, балки ҳамчун воситаи муҳими пешбурди фарҳанг, таҳкими худшиносии миллиро дар бар мегирад. таҷлили ҷашни Наврӯз имконият медиҳад, ки мардум ба арзишҳои гузашта эҳтиром гузоранд ва ҳамзамон онҳоро ба наслҳои оянда интиқол диҳанд, то суннатҳои неку арзишҳои инсондӯстона ҳифз ва идома ёбанд. маврид ба зикр аст, ки сокинони деҳаи Тоҷикободи ноҳияи Ҷаббор Расулов, ки хурду калон дӯстдори варзишанд, чун анъана ҳамасола Наврӯзи Фархундапайро бо баргузории чунин чорабиниҳои варзишӣ таҷлил намуда, кулли сокинон ба тамошои гӯштини Наврӯзӣ меоянд. боиси ифтихори мо аст, ки ҳанӯз солҳои 60 аз ҳамин деҳа ҳамун Наврӯзи аҷдоде, ки мо дар кӯҳистони Махшоҳ деҳаи Ланглиф бобоҳои мо баргузор мекарданд, аз ҳамин деҳа оғоз шуда буд. намудҳои гӯштини миллии тоҷикӣ низ аз ҳамин деҳа оғоз шуд ва имрӯз чуно ки мо шоҳид ҳастем, зиёда аз 600 нафар паҳлавонҳо аз ҳама ҷо иштирок расониданд. Наврӯз ки имрӯз мақоми ҷаҳонӣ гирифт, ки хизмати шоистаи пешвои муаззами миллат аст, ки имрӯз дар тамоми дунё дар минтақаи ҳавзаи Наврӯз ин ида бо номи Наврӯз, рӯзи нав ном мегиранд, ки боиси ифтихори мо соҳибони забон аст. гӯштин ҷаҳонӣ шуд, имрӯз сатҳи байналмилалӣ гирифт. дар байни ин насли ҷавонон дур нест, ки боз парчамбардорони ватан ба воя расанд. дар мусобиқаи гӯштини Наврӯзӣ дар баробари гӯштингирони деҳаи мазкур ҳамчунин гӯштингирон аз тамоми минтақаҳои кишвар ва ҷумҳуриҳои дӯсту ҳамсоя иштирок намуда дар намуди гӯштингирӣ маҳоратсанҷӣ карданд. ин чорабинии наврӯзии варзишӣ дар сатҳи баланди ташкилӣ бо иштироки сокинону ҳаводорони сершумори гӯштин баргузор шуд. ғолибони мусобиқа бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд.